бардора шумо телефони беҳотонро биёред, ахонатон телефони беҳо дурин истифодаburдагӣ задагия мақсад шикастагия кор мекунад, биёред ма қабул мекунем. Телефони пачкатонатон бардоред. Нанот на качила 256 гига, оперативка 8 2600 сом. Не нот 11 Pro 128 гига, оперативни 8 2200 сом. Не Redmi Note 12 дорем. На Redmi Note 12 пачка салафан печай 128 гига 2000 сом. Доставка бепулай 25 шаҳр на вилояти Хатон бардоро. Доставка бепулай кадунтон бардоро. Алиш кадане Honor дорен, Realme дорен, Tecno дорен. Любой телефон бардоро кор кунам, ма қабул мекунем. Болоиштум тен. Магазини мо шаҳри Бухтардай, кӯчаи Баҳорай, магазини акасипоне. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акасипон. Не Redmi Note 12 Pro 256, оперативни 8 2800 сом. Оптовий нархай бардоро магазини акасипон. Тамошо кунна. Любой телефон дорем кадом алиши болоиштум. Ай пеш гам мезанем бардоро шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акасипоне. бардоро TikTok, YouTube да канали хидмат да YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷе бизанем бардоро. Да YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷе ина бардоро. Марҳамат тамошо кунед. Номеремон 907 89 18 любой телефони беҳоро қабул мекунем. Болоиштум тен телефони беҳотон афтем, болоиштум тен телефони пачка тон марҳамат на бардоро. Телефон рехтаги қопчашқати овардаги малиш болоиштум любой кора мекунем. YouTube да бардоро канали хидмат телефон тиҷе ба ҳарфои тоҷикӣ бизанем телефон тиҷе.